салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар як мавзӯи хеле ҳам муҳим. Ба ҳар як нафаре ки инстаграм дора, ба ҳар як нафаре ки яъне ки мехоҳад подписчикаш зиёд кунад ва ба ҳар як нафаре ки реклама мехара ай нафари ношинос. хоҳиш мекунем видеоро бо диққат тамошо кунед, зеро дар ин видео чизҳое мешавад ки шояд шумо ай ҳамин видео дарси ибрат каме ҳам боша дарси ибрат бигиред. яъне чӣ хел? ҳозир ман пурра мефаҳмонам, илтимос хоҳиш мекунам нагзаронем видеоро, ба хотире ки ин хел одамода бисёр одамо меғӯранд, одамои фиребкор. мегзарем видеоро пурра тамошо мекунед. чӣ хеле ки медонем бародаро, ростӣ ба мо як чанд нафар нависта буд пешакӣ дар инстаграм ки ака мо як нафарда реклама харидем ва мутаассифона пулшона гирифтан реклама накард. яъне ки пулшам мегузарондам ба моро барое ки подписчик мекардааст. чӣ хеле ки медонем канали Қуртоғхона ба фикрам бисёр дар ин канала тамошо кардаистед. ва чӣ кор мекунад? ҳозир сирада нагӯед ки Қуртоғхона реклама мекунад. не, Қуртоғхона ҳамун сайта бисёр бар дар сторис, яъне ки дар инстаграмаш реклама мекунад ки ҳамин одамда масалан сум бутен, подписчикотона зиёд мекунад. аввал ман чиша мехоҳам ки важнеҷоша бифаҳмонам шумо дар як нафар ма дар навид ростӣ ма барое ки даверият кунам, яъне ки ҳар кас ҳозир барои ягон ҳадаф ягон чиза масалан пешаи худ бигирад ва баъд ма барое ки яъне единствени ма факт далел дошта бошам, а ӯ одам просто вақте ки гап мезанам просто перепискаи гум мешавам, хел наметавонам доказат кардам. амма амира доказат кардам ки реални гапи ҳамон одамо рост баромадааст. яъне ки чӣ хел? ман навистам ки салом бародар, мегӯяд ки подписчик, яъне ки зиёд мекунӣ подписчикҳо живоянд. ва гуфт ки ҳо ай Тоҷикистон аст. салом алейкум гуфт ӯ ҳамаш ай Тоҷикистон аст. ва баъдан баъде ки мо суҳбат кардем, яъне гуфтам ки подписчик 10,000 чанд ай? гуфт ки 10,000-аш ба филм 100 сум. гуфта бачо валлаҳ ин миҷози кариш мебуре аз страничкаш бибинем бо ма калон мемонам, хитом бихонем перепискаи моро. ва ман гуфтам ки дар як сторис, яъне ки дар як нафар дидам дар реклама ки 75 сомон ай 10,000-аш. ба гуфт ки Қуртоғхона, ба онҷа галасавои қатъи гап задагим ки ҳо агар дар кор шад галасавоиш ҳам мемонад, ҳеҷ мушкиле нест. гуфтам ки ҳо. гуфт шид бародар барои тира мешавад. ва ман хай гуфтам гап нест, братан мекунимаш ва ба хотире ки ман доказат кардам ин чиз пул муҳим нест, не ки фиреб мекунад дигар одаморо. ана мидам манда яъне ки як роҳияи бахши як хеле кард ки просто ман хостам ки дигаро ба ҳамин роҳ наравам ва ҳамин одамда умуман реклама накунам бародаро. ба хотире ки мегирам пултона просто так мети ҳаво намера бисёри корда ғариба меғилтам. ба хотире чи? ба хотире ки ҳар як ғариб дар ғарибӣ ҳастай. масалан сум дора мега намекартай ман шод гузарон, вақте ки шотаки гузарондан мутаассифона мегриза меравад чанд рӯз ответ наметам, баъди чанд қас мегардам ё баъди чанд қадар ва как гуфтам намедона кияй чияй саволи шумо як хеле ҷавоб мета ки как гуфта ҳамин кор нагузашта дабай кун. яъне ки чӣ хел? вақте ки ман шот гузарондам, доказат кардам, картара мондам, яъне ки скриншот кардам ки матада реални сум рӯй кардам. ва баъдан ӯ гуфт ки тамом бародар, ман ҳамин кора яъне ки мекунам. баъд аве ки чӣ кард? гуфтам атсила то чанд рӯза мешава ҳамин подписчик, яъне ки то чанд рӯза мешава зиёд мекунӣ ҳамин 10,000-а? гашт гуфт ки 10,000-а тичени як ё ду ҳамин хеле нависагия. ва баъдан баъд ман навистам ки тогда хай ман жда дорам. ба гуфт ки кадом сайта, яъне ки кадом сайти тара реклама кардам дар кор? гуфтам намее ки нависесиз, просто так навистам. агани ман умуман дар кор нестам ин чиз. ман мехоҳам ки худам ҳамин чизи активри подписчикома ҷамъ кунам, ҳар яктаи шумо медонед бародар. ва баъдан ман ҳамин кора кардам, сум рӯй кардам ва ждат кардам. атсила як ду рӯз даже тичени мумкин 3 рӯзам гузашта боша. баъд навистам бародар чо кади ҳолиам сар накади, яъне накрутката. баъд ответ надод. баъд бо навистам шаке бача чо кади си издеваться дори бё хай амира ба хубӣ ҳал кунем, яъне ки ма по-любому мутарам миёвам як ҷои ҳеҷ хела насиб. ма уже нашоти одам фаҳмидам. отказ кард короче да. бигем ки как гуфтам и кора накардааст, и умуман шод нагузарондааст, яъне ки майда шод нагузарондам. сирада ай контакте ки ман шод гузарондам номроро удалит кардааст. сирада номро удалит кард. ай фикр накард ки ма дар Зоирбанк вақте ки шод мегузаронӣ дар кадом номер чизе ҳастай, дар оҷо факт далел по-любому мемона. аммо скриншот роиш карда будам дар таи суратҳое ки ман ба ай Зоирбанк роӣ кардаги будам ва ёра
ӯ ҳуйкат ҳо дид бародар 100% туғрия, яъне ки шод гузаштак дар карташ. Баъдан айбан чанд рӯз гузашт, ман нависимаш ки чока дига ответ надод. Ба гуфтам эй бача ба хубӣ биё гап занем, ман по-любому меёвам, дар кор нестам, харитӣ дигарҳоро фиреб мекунӣ, скриншот мегирӣ, туда судам ки навиштам, мутаассифона ҷавоб надода саволам. Баъд аз чанд рӯз диромад сайт навистам хеле, баъд навист чӣ, как аломат савол гуфт, как гуфта намедонам ки ман кием, чием ва ақчам намешиносам мара. Баъдан ман гуфтам чӣ хеле ки ма бача сума гирифти сабшествара издеватса мекунӣ, одаморо сабшествара мекунӣ. Баъдан короче гашт и одам гуфт ки ма ин кора накардам, яъне ки ма нестам, ту кадоме қатъи мара перепутат кардеси, как гуфта темара алиш кард. Ва якуме ки вақте реклама мекардан номаш ба англисӣ уса лимон кардагӣ буд, ба фикрам ҳаст инҷа скриншот мебарам бинем, уса лимон кардагӣ буд ва 9067 ё кем хеле валалам чӣ дошт, подписчик доштам ва худаш ва сета дар канал сета видео, яъне ки сурат парафтагия, короче ки подписчик, как гуфта подписаться мекунанд дигарода, яъне ки реклама кардагӣ буд. Баъдан короче ман нависимашам хеле отказ дад омади одам, яъне ки как гуфта ягон мара намешиносад, туда темара исуса то додак ва ҳозир сайти ҳама одам 1-1-6-0 кардагия. ӯ чи агар номш амалиш кина перепискаи мо навистагӣ мемона ку ҳамаш факта ва ма ба Сбербанк шод гузарондагиам, ишам факта ки фалон номрода, яъне ки номрош ҳастанд. яъне ки и одам единственем чӣ хеле ки мара навистанд ки ами дурӯғ мега, ҳами хел на самом деле одаморо фаҳм мекарданд. Ба ҳамин хотир ман санҷидам амира ки реални ами рост мегӯянд ё не, на самом деле ами одам ҳами хел будааст ва дигарҳоро фаҳм мекардад, просто такс моро мегирифтааст, реклама пеклама намезадааст. ба ҳамин хотир бародаро ман видеоро барои чӣ та муддати тезда кардам ки чӣ қадаре шумо огоҳ шед, чӣ қадаре ки шумо хабардор шед, шояд ин барои шумо як дарс бошад, ба шумо ба ҳамин роҳ наред, яъне ки бефоида просто пултона ҳавода фур натен. Просто реклама мехарен, фикр мекунед ки подписаться мекунанд дигаро, дар шумо подписчик ҷамъ мекунад, ин ҳамаш понта, просто аз шумо сум мегирад. лаҳози каналша чӣ хеле ки гуфтам, яъне инстаграмша 1-1-6-0 кардагия ва ин инҷа боз скриншоти наваш меброя. ва короче бародарам, мақсади ма чи ами видео ки шумо ҳами одамда реклама накунед ва ма ҳами сайта ҳозир агар чи номша ивазам кунем, палибо ма ҳозир бугум дар пост бизанем инстаграмда, бо мумкин ягон рӯз баъд ё ки ягон ҳафта баъд ё ки баъди ҳам палибому ӯ мебина ин видеоро ки ма гуфта будамаш ки ҳам мешава, палибом номша алиш мекунад. Деки ма ҳамун сайта силкаша да комментария якм да закрепит мекунам, хоҳиш мекунам бихоҳӣ ки ҳамин хел одаморо айбан барен, бидроен жаловат сароӣ кунен, ҳамин одамда ҳамин одамда жаловат сароӣ кунен ва сайти ҳамин одам маҳкам шава, ҳамин хели кор кардан натавонад. Нек палибо медонам бои дига сайт мекунам ҳамин кора, неки чанд қадаре ки шумо битоненам хели одаморо шумо медонен ё ки диденам хели факта далел доренам, хел намта ранги ма далел дорен ки ҳамин кор ҳамин хел шидагия реалӣ метонед шумо доказат кунед, ё ки ба инстаграми моро ин кунед, бо баъдан дар бораи ҳамин мавзӯъ меша, ё ки ягон кас моро канал фурӯхтагия, муҳим нест ки ӯ кия чия яги ҷой, фақат шумо барои ҳамин кор факт дошта бошед, яке доказательство ки шуморо реалӣ фан кардагиан ҳамин одамо ва бо мо ҳам дар бораи ана ҳамин чизо барои шуморо видео мекунем бародаро. медонем силкаи комментария якм силка медонем, дар инстаграмаш жаловат сароӣ мекунем, айбайн барава ҳамин бародаро. ин ма ягон каса ба хеле фикр бад надорам, ягон амуд просто мехоҳам ки ҳамин хел одамое ки махинатса мекунанд, суми мардама просто так мегиранд, ай мардам ҳамин хел одаморо айбайн барем. агар ҳар якта дастгирӣ кунед, ҳар якта дар фикри ман розӣ боше, хоҳиш мекунем фикротона дар комментария нависед. ин барои ман хеле муҳим аст, барои ҳар яктаи шумо шояд муҳим бошад ки ягонта ами шумо ами нафарое ки дар канали мо бунашдагиан ами ҳолатода ғелтидагӣ бошед. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бидроен комментария силкаи бидроен рост мебарад ба инстаграми аму жал сароӣ кунед, инстаграмша маҳкам кунад ва агар кадоме ами ҳолата бошед нависем, мо иншоаллоҳ ки ҳам хел видео мекунем, мушкили шуморо ҳал мекунем. фақат шумо доказательства дошта бошед бародаро. ва агар бихоҳед ки ма доказательства дига одамое ки ма равон карданам, чизое ки единствени ваёрам фан кардааст, ма ваёра мемонам, ин мушкилӣ неста. Нек чизере ки ма хидмаи сар гузарондам, полни переписка ҳамаш ҳаста, ина диден, боз як борига калон мемонам, бинен, бо гап ма давом метавонам.
чуноне ки дидем единствени инами ҷое ки ман қатъию гап задам ман гуфтам шаматра миём палибому инами хел ҳолатҳо шудагия бародаро яъне ки единствени фрем мекардаса меёдам ва хоҳиш мекунам фикри ақидатонро нависен дар комментария ва кадоме ки жалу сароӣ кард бо будуред дар комментария нависен ки акамар жалу сароӣ кардам ай ҳар яктаи шумо миннат дорам и на танҳо барои шумо и барои ҳамаи блогерое ҳастае ки навичок кар мехоҳам подписчик ҷамъ кунам ва айписти ана ҳамин хел одамои паст ана ҳамин хел одамое ки суми мардума мехӯранд дига ягон каса бовар наменад яъне ки дига блогерое ки мехоҳанд дигаро реалӣ дастгирӣ кунанд карочи ҳастае хеле блогеро ҳастае неки айпишти ана хел одамое ки суми мардума мехӯранд дига бовари мардум ай блогеро дар шумо нав сар мекунед дига боваришон ай шумо мепарад яъне ки биё ҳама якҷо шида бақувват анами одаме ки ҳаққи мардума мехӯрад жалобсароӣ мекунем дафш мекунем бародаро хай фикри ақидатонро нависен дар комментария ба видеоро ба лайк баҳогузорӣ кунед ё ки ба дизлайк иш камбудӣ нестай и ҳамаш фикри ақидаи шумо хоҳиш мекунам бародаро аниқ ҳамин корро бикунед шояд рӯзеш мешавад ки шумо ба ҳамин ҳолат меғелтем ва намехоҳам ки шумо биғелтем ба ҳамин ҳолат не ки мешавам хел ҳолатҳое ки фиреб мекунанд ба ҳамин хотир биё ҳама якҷо мешем ҳама хеле одамое ки дурӯғ мегӯянд фиреб мекунанд дига мардума айбайн мебарем бародаро яъне ки сайтҳошонро далил мекунем ва коре мекунем ки бас кунанд ҳамин одамҳо медонам ба гуфтани ман ту бас намекунанд ки чӣ қадаре ки мо ҳаракат кардем шикаст мехӯранд ҳамин хеле одамҳо ба ҳамин хотир бародаро видеоро дастгирӣ мекунем падели сакне ки ҳар як нафаре ки ба ҳамин ҳолатро чишидааст ё ки ҳар як нафаре ки ҳамин одам фиребш кардагия метавонед дар комментария бинависед бародаро бо якҷоя шида кора масалан мушкилиро хубтар ҳал карда метавонем бародаро хайр зиндаву салбаланд бошед видеоро падели сакнед то ҳама бинад ва ба ин ҳолат нафилтад пока